тамоми навъҳои андоз гаронанд. Мардум азоб мекашанд. Гоҳе ғами мардумро бихӯред. ман чунин меандешам. аз соли 2019 андоз аз арзиши илова шуда ё НДС барои чанд бахш дар Тоҷикистон боло меравад. дар ин бора фикрам накардам. муассисаҳои соҳаи хӯроки умумӣ, мактабҳои хусусӣ ва ширкатҳои сохтмонӣ акнун на 5 балки 18% НДС месупоранд. бад нестай маошо зиёд шидаганд барои ҳар як корманди давлат. ин ба он маъни аст ки эҳтимол нархи хӯрок дар ошхонаҳо, арзиши таҳсил дар мактаб ва ҳамчунин нархи хона гаронтар шавад. ай шак ма специалист нестам дар ин. Тоҷикистон ҳамеша барои андозбандии баланд интиқод мешавад. қимат ниҳоят қимат. соҳибкорон ва моликони ширкатҳо дар ин кишвар аз баланд будани мизони андоз шиква мекунанд ва созмонҳои ҷаҳонӣ аз ҷумла бонки ҷаҳонӣ ҳам боло будани мизони андозбандӣ дар Тоҷикистонро тасдиқ мекунад. бисёр одамо ҳамон налогообложение бизнеса партофта рафта истодиам. дар мавриди андоз аз арзиши иловагии 18% барои ошхонаву ширкатҳои сохтмонӣ ва мактабҳо сокинон чӣ мегӯянд? метавонистанд сабуктар кунанд, ба мардум имкон медиҳоданд кор кунанд. Налоги должны быть в соответствии с зарплатой. тавозуни маош ва андоз бояд риоя шавад. дар дасти одамон маблағе барои таҳияи рӯзгор монад. люди уже мардум хаста шуданд. андоз дар шаҳр фақат ҳаминро мешунавӣ. мо ҳам соҳибкорӣ дорем, хуб аст, ягон мушкилӣ неста. соҳибкорони хурд ҳоли табоҳ доранд. Тоҷикистон соли 2013 кодекси нави андозро қабул кард ва тибқи он меъёри андоз аз арзиши иловашуда то 18% боло бурда шуд. ин норозигии ширкатҳои хӯроки умумӣ ва мактабҳои хусусиро ба бор овард ва ҳукумат меъёри НДС-ро барои ин соҳаҳо то 5% поин бурд. аз сокинон пурсидем кадом бахшҳо аз назари онҳо барои доштани имтиёз аз андоз зарурат доранд. соҳаи тандурустӣ метавонад аз налог озод шавад, чунки аз ин ҳисоб нархи хизматрасонии онҳо камтар мешавад. мардум вазъияшон аз ҷиҳати буҷет танқисӣ мекашанд, кор намекунанд, фаъолият намекунанд, онҳо маоши кам доранд. барои маблағи калон сарф кардан қувватшон намерасад. мардуми мо аслан се фарзанд ҳастанд ва дороӣ тавоноӣ имконотии молиявияшон начандон баланд аст то ин ки ин соҳаҳоро ҳам маблағгузорӣ кунанд барои фарзандони худ, барои саломатии худ. фикр мекунам ки нақлиёт. барои чӣ? чунки хай дар нақлиёт аллакай шумо дида истодаед ки мақсад дар бозорҳо, дар кӯчаҳои шаҳр дидани таксиҳо зиёд буд, вале кам шудааст, чунки мошинои нав аз тарафи хориҷа бисёр дар омадагӣ. сатҳи шароити таксиҳо ҳам хуб нест, ба ҳамон хотир таксиҳо хубтар аст. фикр мекунам маориф аст асосан. ман тарафдори он нестам ки пурра аз байн бурда шаванд, аммо ба як меъёри муайян шавад бароварда шавад ва каме паст гардидан аст. ба фикри ман аз андоз бояд соҳибкорони инфиродӣ бештар озод бошанд, чунки кори онҳо масалан фоидаи онҳо зиёдтар ба мардум мерасад. масалан шояд андоз агар бардошта шавад, нархи мол ҳам паст мешавад. умуман налог ин як чизи ҳавасмандкунӣ, ҳар як одаме ки фоида мекунад давлат бояд фоида биёрад. аз андоз озод кардан хуб нест, лекин сабуктар кардан хуб аст. аз 5 то 18% боло бурдани НДС дар ҳолест ки бино ба гузориши солонаи Doing Business Тоҷикистон аз лиҳози гаронии бори андозаш дар ҷаҳон дар ҷойи сеюм қарор дорад.